созандагӣ ва бунёдкорӣ мароми мост. Таътишёри мазкур соҳибкорону аҳолии маҳаллаи адлияи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ташаббус нишон дода ба умури созандагӣ аз ҷумла ба гузарондани қубурҳои обгузари кӯчаҳо пардохтаанд. Акнун сокинони маҳалла аз иқдоми пешгирифтаи соҳибкорон хушнуд гашта умед бар он доранд, ки дар муддати наздик мушкилии рафтуомад дар кӯчаҳои маҳалла бартараф шуда, минбаъд дар ҳама мавсим озодона ва бемониа ҳаракат мекунанд. дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи адлияи ноҳияи Сино бо дастгирии соҳибкорон Исмоилов Қудратулло, Сафаров Баҳром ва дигарон шиномидани қубурҳои обгузар рафта истодааст. То ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо сокинони маҳалла ҳаракат мекунем, ки кӯчаҳо ва маҳаллаи худро зебову озода гардонем. Дар вақти замистон, дар вақти боронгариҳо дар кӯчаҳо об ҷамъ мешуд, ки ба рафту омади хонандагон, ба рафту омади аҳолии ҳамин маҳалла вазмин буд. Барои ҳамин шуда мо таслим гирифтем, ки ҳамин қубурҳои оҳанию бетониро шинонда, то ки хонандагон ва аҳли ҳамин маҳалла озодона ба роҳ баромада раванд. бо фаро расидани рӯзҳои офтобӣ корҳои хобондани қубурҳои обгузар дар маҳаллаи номбурда авҷ намуда, аллакай зиёда аз 300 метр кӯчаҳои ин маҳалла бо лӯлаҳои оҳанубетонӣ насб карда шуданд. тибқи иттилоъ чунин тадбирҳо идома ёфта, дар асоси нақша ҳама кӯчаҳои маҳаллаи адлия бо қубурҳои обгузар, системаи равшандиҳанда ва дигар шароити муосир барои зиндагии аҳолӣ фароҳам оварда мешавад. соҳибкорон ҳамиҷоро обод кардестанд. мисол мо дар замистон танқисӣ мекашидем аз раҳо, аз беободӣ, маҳалла обод набуд, фарзандои мо азоб мекашиданд. боиси зикр аст, ки саҳми ҳар як нафар дар рушду пешрафти ватан хеле зарур аст, зеро ободгари ватан маҳз шаҳрванди он мебошад. ҳамин гуна он нафаре ки муҳаббат нисбат ба ватанро дар замини хеш мепарварад ва пайваста ободиро мехоҳад, ӯ бояд нахуст аз дари хона ва маҳаллаи зисти худ ба корҳои бунёдкорӣ оғоз намояд. Фирдавси Ҳайдаралӣ, Меҳрӯзи Ҷумъа, Баҳодури Ҳасанзод, Ахбор.